блогерҳои мо як одат пайдо карданд ки ягон одаме аз лиҳози ақлонӣ, аз лиҳози равонӣ, аз лиҳози ҷисмонӣ ки нуқс дорад, ҳамон одам мегиранд ба воситаи ҳавай масалан худашон ба хайб мекунанд. Бачаҳои ёш бас кунитон. Бачаҳои ёш. Бас кунитон духтарбозӣ бас кунитон. Ҳамин тима чӣ хел ҷамъ кардид? Масалан Дастҳо мардонаю гапзанӣ камтар вай занона барем. чӣ шуд ки рахна пайдо шуд байни онҳое ки шумо кашф кардед? Худатон оварда масалан Гулбаҳор Ғаффор ба шавҳар мекунад, шавҳараш норозигӣ мекунад. пеш ҳам хел консертҳои сборни буд ку масалан рӯзаи ханда ба То он даме ки санъаткорон байни худашон рақобати солим надоранд, ин чиз пеш намерад. ҳозир ҳама ҳаҷмнигор қариб ки Кавказча дағам намеша. Эмайли. Як саҳна мебаромад масалан гирем 15 дақиқа саҳна, ҷои хандаш 16 дақиқа ханда. ҳамин ҳаҷми созандаи арзсӯзана мо чӣ хел фарқ кардам бо дар кор? Гапи падару модараш намекунад, гапи блогера мекунад ҳозир. одамҳо тӯйҳошон ба пул дода мебаранд ҳаминое ки дар мобайни ҳамин тӯй ҳамин буромада як бор микрофон қати эмайли гӯд ё ки гӯд ки Мо ба ҳамин номда расидем да ҳозир. Акуми баша сал камтар башада гӯсолае мешуда ки аз почакаш таъин мегӯям ку. Ба хотири ҳамин акаи ҷонгирҷон эмайли.